пас аз интизориҳои зиёд Марьям Шоева акнун либоси мактабӣ ба бар карда ва роҳ ба сӯи мактаб гирифтааст. наздикони ин духтари 11-сола ки чанд моҳ қабл аз як урдугоҳи паноҳандагон аз Ироқ ба ноҳияи Ҳисор бозгардонида шуд, барои ба таҳсил фаро гирифтани ӯ талоши зиёд кардаанд. و ما وزیر معارف ده عرضه نایسه رفته چی کردیم و یا دستگیری کردن همون زمان تشکیل کردن کمیسه اومدن دانش سنجیدن که سلیپ سیده میارزیده است همینا سلیپ سیده قبول کرد. қаблан наздикони Марьям талош мекарданд ки ӯро дар мактаби президентии ноҳияи Ҳисор барои таҳсил гузоранд, аммо ба ӯ гуфтанд ки аз даври имтиҳонот дер кардааст ва пас аз гузашти тақрибан 20 рӯзи оғози соли нави таҳсил Марьям таҳсилро дар мактаби таҳсилоти умумии шумораи 59-и шаҳри Ҳисор оғоз кард. мара присидан забона қатъи ҳисоба баъд ҳамҷада мар ки присидан ман нағзм саводам мара синфи се қабул кардан. дарси забони модарамон дӯст медорам бо қатъи дарси урсира. дар тӯли тақрибан як ҳафтаи таҳсил Марьям чанд дугонаи нав ҳам пайдо кардааст. ҳарчанд барои ӯ муҳити мактаби Тоҷикистон нав аст ва бори аввал ба мактаб меравад. ҳамашон созаи дарсои нағз метиҳанд. дугонаам қадим хушруга мезананд, созам қадим. устодони Марьям мегӯянд ҳамеша ба ҳамсинфонаш таъкид мекунанд ки ӯро зиёд пурсуҷӯ накунанд, муносибати хуб дошта бошанд, ҳамеша дар дарс барояш кӯмак расонанд. хушрӯ одобона аз вақте ки омад бо талаба муомилааш хуба. Марьям Шоева замони паноҳандагӣ дар Ироқу Сурия забонҳои русӣ ва арабиро дар дараҷаи суҳбат кардан омӯхтааст. ӯ охири тобистони соли гузашта дар Ироқ пайдо шуд. Марьям духтари Ҷамолиддин Шоев сокини ноҳияи Ҳисор аст ки ҳамроҳи ҳамсараш Садбарг Шомирзоева сокини Душанбе ва 4 тифлаш соли 2016 бо қасди Миср Тоҷикистонро тарк кардааст. баъд аз бозгашти Марьям ба Тоҷикистон маълум шуд ки волидонаш дар як бомбафканӣ дар мавсили Ироқ кушта шуданд ва ӯ танҳо мондааст.